салому дуруд бинандагони азиз, ҳамаи шуморо ба идои гузашта Иди Саиди Фитр табрику муборакбод мегӯям ва айни ҳол якчанд хабарҳои хуш мехоҳам ба сами шумо бирасонам, ки баъзе беморхонаҳои Тоҷикистон чунин хабарҳо ба иттилои мо расид, ки аз бемориҳои замонавӣ, ки айни ҳол хуруҷаш дар Тоҷикистон беҳад дар авҷ рафта истодааст, ба мо хабар доданд, ки як қисми беморхонаҳои вилояти Суғд пурра ба ин намуди беморӣ ғолиб омаданд. ва инак ками пеш ба мо иттилоъ расид аз телевизиони шабакаи Якуми Тоҷикистон, ки ҳолатҳое ки мардум ба беморхонаҳо занг мезананд, ки барои мисол кӯмак, барои мисол ёрии таъҷилӣ равон кардан. Айни ҳол дар ин бора мегӯянд, ки мисол теъдоди одамоне ки ба телефон карда истоданд тамоман коҳиш ёфтааст. Одамон мисол кам муроҷиат мекунанд ва ин аз он тақозо мекунад, ки айни ҳол чунин беморӣ дар Тоҷикистони азизи мо коҳиш ёфта истодааст. ва аз ҳамаи шумо сипосгузорам ва аз ҳамаи шумо миннатдорам, ки дар бораи шодравон Каромат Шарипов бисёр суханҳои воло, бисёр суханҳои зебо гап задед. Аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем ва дар ҳама ҳолат мо ғамшарики миллат ҳастем ва ягон шахсият намехоҳад, ки дар чунин нохушиҳое, ки мисол барои миллати ӯ, барои халқи ӯ бошад, ва мо ҳам дар ҳангомҳое, ки ҳамин хабарҳоро мешунавем, беҳад ғамгин мешавем. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки худатонро эҳтиёт кунед ва аҳли оила ва тамоми наздиконатонро эҳтиёт кунед аз чунин бемориҳои замонавӣ. таманно дорам, ки ҳамеша шоду хуррам ва